дар як рӯз ду нафар сокини вилояти Суғ ба дарё ғарқ шуда фафтиданд. Сабаби онро аз беэҳтиётии худи онҳо ҳангоми шиноварӣ вобаста карданд. ҳодиса санаи 24 июн рух додааст. Яке сокини 22 солаи шаҳри Хуҷанд мебошад. ӯ дар мавзеи наврӯзгоҳи шаҳри Хуҷанд ба обозӣ машғул буд ва аз беэҳтиётӣ ба дарё ғарқ шуд. ҷасади ӯро пас аз як рӯз пайдо карданд. ҳодисаи аввал санаи 24 шабона рӯзӣ ба қайд гирифта шуда буд. Бинобар он соати тахминан соатҳои 6:35 санаи 25 дарёфт гардида ба мақомҳои дахтор супорида шуд ва аз минтақаи наврӯзгоҳ шаҳри Хуҷанд дарёи Сир. Дигар аз ҳолате ба амал омада сокини ноҳияи Мастшоҳ мебошад. соати 16:45 бегоҳи рӯзе дар мавзеи обёрирасон яъне насоси дуи ноҳия дар вақти шиноварӣ ғарқ шудааст. Сабаб боз беэҳтиётӣ ва риоя накардани қоидаҳои оббозӣ аст. ҳодисаи дуюм дар ноҳияи Мастшоҳ рух дода, ин худи ҳамон рӯз бегаҳӣ ҷасади ғарқшуда дарёфт гардидааст. Дар вилояти Суғ давоми 6 моҳи гузашта 19 ҳодисаи ғарқшавӣ ба куллу дарёҳои вилоят ба қайд гирифта шудааст. Ташвишовар он аст ки аксарияти онҳоро ноболиғон ташкил медиҳанд. омили асосӣ онро аз раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Суғ ба шино кардан натавонистани сокинони ноболиғон ва инчунин ба беэҳтиётӣ вобаста менамоянд. ин албатта сабаби ба чунин ҳодисаҳои нохуш гирифтор шудани ноболиғон ва наврасон дар он аст ки албатта ин беназоратӣ ва беэҳтиётӣ инчунин бисёртар дар ҷойҳое ки манъ карда шудааст ба оббозӣ машғул кардани онҳо мебошад. Бисёртар дар ҷойҳои манъ шуда ба оббозӣ машғул мешаванд. барои пешгирии чунин ҳолатҳо чӣ бояд кард? ё ба ҷавонон дарси шиноварӣ ташкил намуд ё назорат дар ин бобат пурзур карда шавад. таъкид кардан ба маврид аст ки сокини ғарқшудаи шаҳри Хуҷанд оиладор соҳиби як фарзанд мебошад. ҳангоми оббозӣ худ ва наздиконатонро аз ғарқшавӣ эҳтиёт кунед.